Мана, духтарако, ман инҷа кор карда истодагам, интернет наст. Як ду духтарака кора фаҳмондам, регистрация мекунем озӣ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман Ситорамо. Раҳмат, ки бо мо ҳастед. Ман дар Тоҷикистон будам, чӣ хеле ки медонед, видеоҳои пештарин ба мондагӣ будам. Ҳозир Самарқанд, аэропорти Самарқанд омадам, мепарам Москва. Бе кӯдаком омадагӣ. Аэропорти Самарқанд. Худо хоҳад, пеши кӯдаком мерам. 22 рӯз дар Тоҷикистон будам, бисёр ёд кардам кӯдакона. Бисёр наворҳои зебо гирифта будам дар Тоҷикистон, бисёр, масалан, меҳмонӣ рафтам, меҳмонҳо омаданд, таклиф кардам. Флешкая вақте ки аз ҳамин Тоҷикистон Самарқанд меомадам, дар граница гум кардам. Симкартаҳои Россия бояд ки Тоҷикистона мегирифтам, Россия мемондам, чихе ки флешки сиёҳе ки майдача буд, ғалтида гум шуд. Хай, бисёр зиқ шудаму бо чӣ шуд. Хай, дӯстони азиз, манам хел кам камакак дар аэропорт нишон медиҳам. Боз камтаракак дар кафе будам. Аз ин ҷо Тоҷикистон камтар камтар наворҳое ки ман дорам, гум нашавад гуфта гузошта. Коргарои Фаберлика таклиф кардагӣ будам, дар боғамон бисёр хушрӯ шиштем, суҳбатҳо кардем. Тамошобинони азиз, ман тамоман дигар ҷо бояд рафта меистодам, дар ин ҷо истодам, шиштам, видео гирифтам, эфир кардам. Яке Қосимова Ситорамо гуфта дод зад, бинам ки мара фарёд дорад, дигар ҷо бояд равам. Хай, рафтам, самолёт даромадем, шиштам, худо ба шукр, дар самолёт манам хел стюардессаҳо нишон медиҳанд. Чизое мебиням, хел нишон медиҳанд, ки одам метарсад, дар дилаш хавф пайдо мекунад. Хай, боз худо ба ҳазорон бор шукр, ки сарсаломат назди фарзандо омада расидам. The illuminated track will direct you to the exit. Pay attention to the exit closest to you. Ваш ремень безопасности должен быть застегнут после включения табло «Застегните ремни». Посмотрите, как им пользоваться. Your seatbelt must be fastened after the fasten seat Тамошобинони азиз, ман ҳамин аввал то паридани самолёта сахт метарсам. Шумо низ метарсед? Агар тарсед, дар комментария нависед. Бисёр хурсандам, лаҳзаҳои хотирмон буд дар ватан. Хай, боз ба назди фарзандо ки омадан дар кор буд, билет гирифтем, омадам, ба ҳазор ҳама хештаборое дидам, бисёр ҳолатҳои беҳтарини беҳтарин буд. Tezligini oladi. Ман саҳар биромадам аз ами Панҷакент то Самарқанда. Гуфтам, ягон ҷо кафе, ягон чӣ мехӯрам, ки пули тоҷикӣ нагирифтам. Баъд аз самолёт карти российский қати чиз заказ кардам барои хӯрдан. Картае мемонед, метиҳад, чиза харида мехӯрем. Хе вай набуд, чизи худаш додагӣ не. Хе парвоз кардем, уже шикамама сер кардам. Баъд тамошо, фақат тамошо кардам. Ами болои абро мерем. Мана дар ин ҷо Москва расидем, худо ба шукр. Дар ин ҷо ҳозир ки расидем, ба замин ки фаромдем, ҳама қарсак мезанад. Аҷоиб таассуроту ҳиссиёт. Бегоҳ омада фуромадам Москва. Худаш то аэропорт биромадам, ки шом шуд. Раҳмат ба як нафар, аз Самарқанд будем, писарашона интизор буданд. То метрое баред, гуфтам, ман намедонам автобусошу ваёша, то метрое бурдан. Якҷон ташаккур. Метро Саляри рафтаму баъд рост метрои Казан рафта, трёх вокзал. Аз он ҷо боз поезд билет гирифта, назди фарзандонам рафтам. Посадку в аэропорту Внуково города Москвы. Температура воздуха плюс 17 градусов. Местное время 19 часов 25 минут. Просим вас оставаться на своих местах застегнутыми ремнями безопасности. До выключения табло «Застегните ремни». Пожалуйста, проверьте карман впереди стоящего кресла на предмет забытых вещей. Ladies and gentlemen, welcome to Moscow. The temperature is plus 17 degrees centigrade. The local time is 3. Шаб соати 1 поезд ба шиштам, саҳар расидам. Ана кӯдакон да берун вохӯрӣ омадагӣ, майдакиҳо. Бача омадӣ ҷобирам. Ассалом. Спасибо. Ассалом. Топ хӯре. Раҳмат барои суманбар, тӯҳфаҳо аз Тоҷикистон. Раҳмат гӯед аби суманбар. Раҳмат. Баланд гӯед. Раҳмат аби суманбар. Абрӯ бинед, чӣ хел хушрӯ. Ҳамин домо? Ҳозир ҳаминҷо мерем. Тамошобинони азиз, борҳоямро аз Паперлик гирифтам. Чӣ хеле медонед, ҳамин тариқи телефон заказ мекунем, мебиёд, мерасад, мегирем. Агар хоҳед, ба тамоми шаҳрҳои Россия бурда дари хона, даруни хона медиҳад. Либос, пойафзол, посуда, чӣ хеле ки ман ҳаминҷа чизҳои ман гирифтагия дида истодагиед, шампун, собун, тамоми чиз ҳаст. Баъди доруҳоям, доруҳои табобатӣ, алафӣ, ҳама чӣ дорад. Размерош онҷо дидем, пӯшида ҳамеша санҷидем ва ё титу пит кардагӣ. Агар хоҳед, аз ҳамин Россия ба Тоҷикистонам заказ карда нишон метиҳам, гирифта метавонед. Хӯрдани сар мекунам, дутта гирифта. Баъд инош баланс нервной системы, барои асабам, мультивитамин и минеральный комплекс для женщин, барои занако. Ман барои худам гирифтам. Контроль сахара барои мардак гирифтам. Инаша мехӯрам худам ҳоле. Баъд ин ман ин дезодорант барои худам гирифтам, инаш барои мардак, инам барои худам гирифтам. Ин шампуно заказ. Ман ин косачаҳои барои бачаҳои майдеким гирифтам, хушрӯяк. Баъд кор тез куна гирифтам. Боз кордои тез мекунем, мебинем, чӣ хел. Баъд ин якта истифода бурда будам, бо гирифтам. Ина ин дастба мечаспондагӣ, оли бо часпонда видео мекунам. Ин тахтачаш хушрӯ будааст. Аз шишагинаш гирифта будам, бо ин хелнаш гирифтам, калонаки хушрӯ. Ино мегирифтам доим, тамом шуд, бо гирифтам да худам, духтарам. Ба ман ин кроссовкиҳоя Муҳаммадҷон писарам гирифтам. Мани ин кофточка духтарам ба гирифтам. Ман ин биржаҳои ина да духтарам гирифтам, размераш S. Инаш да худам, бурукбари нағзакак. Ин худам сал дароз калта мекунам. XL, ин калонаки нағз. Асия. Тамошобинони азиз, агар хоҳедон кор кардан ё заказ кардан, манам хе, албатта, занг занед, нишон медиҳам.